салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза аст. Анами намуд барашкои фасони дигари хамелеон омадай бо дизайни нав. Ай тараф мам торик тофтистай ки вай тофтиси сафеда чихалне ворсикати нест. Хамелеон ай духтарако нархаш духтаро 180 сомони. Нархи донаша оптон гирем бо арзон мешавад. Хамелеони оригинали якум сорт 3 метрш 180. духтарако нигоҳ кунем, ранги сабза мепурсидем закера надоштем чанд халақ духтаро. Алакай боз омад. Айни ҳол духтаро дорем. Дидин? То шумо суроғ мекунем тамом меша. Ҳозираш ҳастай, метавонем дастрас кунем. ба духтарако кабути электрик мепурсидем, чанд вақт надоштем. Алакай боз омад. Айни ҳол дорем духтаро. Сангшам сваровски тоза ай духтарако. Бори новинка ай духтаро. Хамелеони тоза якум сорти 180 сомон. Нархи донаша оптон гире бо ёрамояча арзон мекунем. Кабучи олям баландай, телефон да пастарак омадай рости. Тоҷа неста? Ина духтаро ранги сери бо. Ишан аҷоибот хушро. Ина духтаро бо як ранги фасони талхабаргай, талхабарген тари талхай нигоҳ кунем. Сангаш хамелеон ай духтаро, ишам аҷоибот хушро. духтарако нигоҳ кунем бо як ранги фасон нигар анам хеле тагиш сирхай духтаро руш боша хаки свет сангош хамелеони бабочка. ай тараф ма фасони бадай. касе конкретни харидор ай духтаро ватсап дар экранаш марҳамат. ина духтарако бо ай витрина навор мекунам, нигоҳ кунем, ранги зарди тиллоӣ сери чанд намуд дорем. сирхи сиёҳ нигоҳ тагиш сирхай болош сиёҳ духтаро. хайра нишон додам мизакия цветай. ини рангакам аҷоиб фасонай молочни тагиш сирхай духтаро. кабута нишон додам як гразнорозви гразнорозви тагаш нигоҳ кунем. светаш беҳади бадфасон. тагиш зарди баланд болош сери паст. ира нишон додам и аҷоибот хушрӯй бадайба. ни рангшам аҷоиб фасон. ни барои ҳоҷибибиё бо беҳади бадфасон. фиолетви тагиш бардови ранги сери бо. тагиш бо бардови гразнор ин фиолетви ира. кабути осмони духтаро. ин хаки на бардови духтаро бо. таги бардови фиолетви ай духтаро. ичи сиёҳ ай а? ина бежви чай хеле ниям мепурсидем чанд қад надоштем. алакай ҳаст. сабзи паст духтаро тагиш зард. дигара светои модни сабза бини чиқа хушро духтаро. телефон рангои асосиша нишон наметия оқадар. тагиш лимон вая тагиш сабзай болош кабути осмони аҷоибот хушро. бо ини наму дизайнам дорем духтаро. аё камондагиай успет кунем сер сангак иам 180 духтаро. тагиш зардайша амнахе иш 200 сомонай духтаро. сер сангтар дизайни нав иш 250 нигоҳ кунем. дар охир нархошон дигай духтаро.